Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. имрӯз ду топови ҷангвари вазни сабуки UFC Дэн Хукер ва Арманд Царукян дар Твиттер бо якдигар муноқиша карданд ва дар охир барои муҳориба розӣ шуданд. Аз аввал Дэн Хукер дар Твиттер чунин навишт: «Любой кас метавонад ки дар турнири UFC 266 муҳориба гузарона». Арманд Царукян бошад дар ин суханҳои Хукер чунин ҷавоб дод: «Ба ғайр аз ман». Хукер ба ӯ ҷавоб дода навишт: «Ман шӯхӣ кардам. Ту шӯхиро тамоман намефаҳмӣ ба монанди вазнпартоӣ», навишт Хукер. Ва боз Царукян ба Хукер ҷавоб дода навишт: «Ту навбедор шудӣ баъди нокаут аз Чендлер. Ту 10 мағлубият дорӣ ва ҳатто шахсеро ки ман ба нокаут роӣ кардам, туро нафасгир кардааст. Бечора Дэн», навиштааст Царукян. Ва ин суханҳои Арманд ба Хукер маъқул нашуд ва ӯ дар ҷавоб чунин навишт: «Ту чизе ки мехостӣ гирифтӣ. Аз Твиттер баро, шартномаро ба ман равон кун ва мо метавонем ки дар турнири UFC 266 муҳориба гузаронем», навиштааст Хукер. Хотиррасон мекунем ки Арманд Царукян дар рейтинги вазни сабуки UFC дар ҷои 14 қарор дорад, а Дэн Хукер бошад дар ҷои 8. Дэн Хукер дар муҳорибаи охирони худ зидди Майкл Чендлер шикаст хӯрда буд. Арманд Царукян бошад дар муҳорибаи охирони худ зидди Мет Фревола бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. дӯстон, фикр мекунем ки муҳорибаи Арманд Царукян ва Дэн Хукер беҳтарин муҳориба мешавад ва барои Арманд ин муҳориба имконияти калон медиҳад ки ба топ 10 вазни сабуки UFC барояд, ба шарте ки дар ин муҳориба ғалаба ба даст биёрад. Ба фикри шумо, агар ки UFC ин муҳорибаро ташкил кунад, ки ғолиб шуда метавонад? Метавонед фикротонро нависен. имрӯз муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night имшаба ва иштирокчиёни турнири Bellator 263 баргузор гардид. Хотиррасон мекунем ки дар муҳорибаи асосии турнири имшабаи UFC ду топови ҷангвари вазни миёна Юрая Холл ва Шон Стрикланд вомехӯранд ва ҳамчунин дар ин турнир Зарух Адашев зидди Раян Бенуа меҷангад. Турнир аз соати 1:00 ба вақти Москва оғоз мешавад, а муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 4:00 ба вақти Москва. Ссилкаи бепули турнирро дар телеграм-канали Паҳлавон пайдо карда метавонед. А оиди турнир Bellator 263 бошад дар муҳорибаи асосии турнир чемпиони Bellator дар ду вазн Патрисио Феррера ва довталаб AJ Маки барои камарбанди вазни ним сабук муҳориба хоҳанд бурд. ҳамчунин дар ин турнир баромад мекунад амакбачаи Ҳабиб Нурмагомедов Усман Нурмагомедов ва додари Забит Магомедшарипов Ҳасан Магомедшарипов. Турнири Bellator 263 низ имшаб аз соати 1:00 ба вақти Москва оғоз мешавад ва ссилкаашро дар телеграм-канали Паҳлавон пайдо карда метавонед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов бо рекорди 29:0 гуфт ки ба фикри ӯ айни замон ки беҳтарин мушзан дар ҷаҳон аст. «Ман дар ҳақиқат боварӣ дорам ки айни замон беҳтарин мушзан дар ҷаҳон Тайсон Фюри аст. ӯ дар вазни вазнин баромад мекунад ва то ҳол боре ҳам мағлуб шудагӣ нест. ӯ ҳамаи рақибони худро шикаст додааст. Ба ӯ хеле наздик Канело Алварес, Усик ва Кроуфорд аст. ҳамаи ин шахсҳо ба Фюри хеле наздиканд. аммо айни замон Тайсон Фюри беҳтарин аст ва ин фикри шахсии ман аст», гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, ба фикри худи шумо айни замон ки беҳтарин мушзан дар ҷаҳон аст? метавонед фикротонро нависен. мо бошам мегзарем ба дигар хабар. имрӯз журналисти машҳури ESPN Бред Акамото хабар дод ки дастаи Майкл Чендлер ва дастаи Ҷастин Гейҷ ба ӯ гуфтанд ки барои муҳориба зидди якдигар омодаанд ва шартномаро барои ин муҳориба интизоранд. Акамото дар Твиттер чунин навиштааст: «О, бачаҳо, рафтем. Аз рӯи гуфтаи манбаъҳо, Майкл Чендлер ва Ҷастин Гейҷ барои муҳориба зидди якдигар розигии худро доданд. онҳо бояд дар турнири UFC 268 вохӯранд. расман сана ва ҷой гузарондани турнир ҳозирашда маълум нест, аммо ҳадаф рӯзи 6 ноябр дар майдони Мэдисон Сквер Гарден», навиштааст Акамото. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнири UFC 268 муҳорибаи унвонӣ байни Камару Усман ва Колби Ковингтон мешавад ва муҳорибаи Гейҷ зидди Чендлер ин турнирро боз ҳам шавқовартар мекунад. дӯстон, шумо дар ин муҳориба киро ғолиб мебинед? фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонаободу сарбаланд бошен.